А бача бо чико кардӣ? бача 10 бора занг мезан, як бора қалам телефон таварду. Эта доим проблема, бо чико кардӣ? имрӯз бозор рафта будам, бозор рафтум камтар харид мекунам, ягон футболка, ягон чиз мехарам. Омам нами дикка задам, мирам навхӯи рост истодагиян, вообще уснамек, меяка бера бебизгарем, меяка бера бебизгарем. Навхӯли песонде сай мара, гап намезана, басини мара қақоша дохтай. Дигай қаяқачион разбор кам нашидам, қали я мушти шазам ку ғалтид, я мушти дигай шазам ғалтид, ҳардуш ғалтидам. Дошнаша рафте сабдам ки як қафам як кас дига сир кад. Дигам қо гирехтам, қариб ним соат сирм кад. Он нами тай дома сирм кад, хайрият гумум кад, дига наёфтакам. Баъд нафаҳмидӣ ки кӣ будай? Баъд фаҳмидамаш ки кӣ будай. Кӣ будай баъд? соҳиби манекено. در بری رو جانم، در بری رو جانم.